Ассалому алайкум бародари азиз, подписчикои гиромӣ, ҳама каса сози хубет инҷа. Пашти ҳамаро капсул кардем, ҳама пашти тапа тайёр ай бародарои ҷон. Агар 100 билет кишид, пагаи дига 100% бозишон мегзаронем. Охири билет омодагии широина, уже 2-3 рӯз пас рӯзи финали бозира 100% аниқ мекунам. Дар территорияи Душанбе мешавад ки ба ҷои мошин хона қабул кунем бародари азиз. Хоҳиш ай ҳаматон телеграма инем поён дай да комментарий дидестем. Рост биҷихен кабутакай дри телеграм мерен, я подписация кунем, ҳамаи маълумот дар дри телеграм мешава бародари азиз. Ассалому алайкум бародари азиз, подписчикои гиромӣ, ҳама каса сози хубет инҷа бародарои ҷон, ҳама каса хуш омадед ба канали ма бародари азиз. Нигоҳ кунед бозие ки 3 дона Camry 2021 полный full комплектация, Camry 2019, Camry 2018, 3 дона Camry, 10 дона ровно конвертои пли бародарои ҷон, 500 000, 300 000, 200 000, 100 000, хулоси гап 10 дона дига ин хали конвертои пли ай бародарои азиз. Ини барабан уже бародарои ҷон, ай бозии инами Camry 11000 билети ки ҳар ҷоа ҷорофтаги, полни пир кадаги, бо ҳоли мондаги, мақсад ки и қайдига шад капсул кадаги нестем, капсул кадестем. Ана иҷода полни призотон бародари азиз. Билет гарани бад кам мондаги бародарои ҷон, охири билет омадагии широина, кадом нафарое ки хоҳишмандем бародари азиз, ҳозира худаш ҳамин видеои маро дистем бародарои ҷон. Кадом нафари хоҳишмандем бародари азиз метонем ҷош давози билетҳоро харидорӣ кунем. Нархи як дона билет бародари азиз 350 рубл. Кадом нафаре ки ба аксия билет мегирем 1000 рубл партоин 4 дона билет бигирем. Кадом нафаре ки мара тамошо доред ҳозир билет харидани 10000 рубл партоин 10 дона билет бигирем широина. И ҳамаш баҳри шумое ки бозира мо тестарак буд кунем, тестарак ҷамбаз кунем бародари азиз. 3 дона Camry ки шумо дисен лобои нафаре ки айма мошин бурд мекунем, метонем ба ҷои мошина сум бигирем, метонем мошиноро бигирем ва чӣ хеле ки дар ҳамин бозим гуфтагем, кадом нафаре ки ин Camryёро мезанад дар территорияи Душанбе мешавад ки ба ҷои мошин хона қабул кунем бародари азиз. Ё хона, ё мақсад ки ана мошин ё ки пул бародарои ҷон. Ровна 35000 дона билет дора. Нархи билеташ чӣ хеле ки гуфтам 350 рубл, ба тоҷикӣ 45 сомон мешавад широина. Ана 35000 дона ровна билет, 10 дона конверти пли, 3 дона дига мошин. Ана ҳозира худаш бародари азиз, ҳозира худаш ҳамин успед ки дани время билет шабаки бародар ҷон, билетиш гарани камай бародари азиз, гандаи бад кам мондагии бародар ҷон, уже 2-3 рӯз пас рӯзи финали бозира 100% аниқ мекунам, баҳри шумо пешкаш мекунам широина. Ана кадом нафарое ки дани момент бародари азиз я аксия дига ҳамин 2 дона айфоне ки ма баҳри шумо мондагиём, 2 дона iPhone 16 Pro дигаи кадом нафаре ки 40000 рубл пул мепартоин, инами ҳозир номерое ки 3 тана 354 10 да болои экран дидестем бародари азиз, ҳам Сбербанк дора, ҳам Тинькофф дора бародари ҷон. Душанбе сити дар WhatsApp бинависен, равонтон мекунанд, ин болои экрандам ҳастай 556 00 58 57. ин номерои Душанбе сити мои бародари азиз. Кадом нафарое ки 40000 рубл мепартоин, дар 40000 рубли шумо да ҳамаш да билет меравад, ҳамаи билетҳои шумо дар дри инами барабан дар бозии инами 3 Camry иштирок мекунад. Кроми и бародари азиз я телефон iPhone 16 Pro X-сери оригинал бародарои ҷон шуморо падаркай 2 донай ҳаракат кунед, успед кунед, ҳозира худаш харидорӣ кунед бародари азиз. Гарани шанс гарани бад калонаи даи бозӣ медонем ки 100 000, 200 000, 300 000, 500 000 билет нест. 35000 дона ровно ба ҳисоби китоб бародари азиз билетаи бародарои ҷон. Агар ай 35000 дона якта зиёд рава бародари азиз, бифаҳмед ки ин бозӣ ҳамаш вазурат мешавад. Ба хотире ки мо чизи сухан кардем, чанкаи сухан кардем, ҳамуқа сухан дар бозӣ места бародари азиз, чизе ки гуфтем ҳаму чӣ мешавад. 35000 дона билет гуфтем, 35000 дона билет бозӣ мекунад бародарои ҷон. 203 дона приз, 203 дона приз иштирок мекунад, 3 таш мошинаи 200 таш конвертои пли. Ина уже дестем пашти ҳамаша ина пашти ҳамаро капсул кардем, ҳама пашти тапа тайёр ай бародарои ҷон. Мақсад фақат як падешка дастгирии шумо.
я падешка дастгирӣ кунем бародари азиз, тезтарак ҳамин билета буд кунем бародари ҷон, ҷошда бозиша мухталиф баъри шумо пешкаш кунем ки бародари азиз тамошо кунем, роҳат кунем. Бозӣ гарени бадай, шанси бозӣ гарени бад зиёдтай ба 350 рубл иншаалло худат бародари азиз ё мошин ё хона ё ки 3 миллион рубл пул мегирӣ бародари ҷон. ҳозира худаш успед ки кадом нафари хоҳишманде ё 3 миллион рубл бигирен ё мошин бигирен ё як хона аз территорияи Душанбе бигирем бародари азиз. ҳаракат кунем, инам номероро дистем. ҳамин видеои ман рафтистай, чипта ҳастай, билет ҳастай. Бигирем ҷошда бародари азиз, мумкин ки пага уже 100 билет шава, бозиша ман кунем, мақсад ки бозиша бигзарнем. Ба хотире ки 3000 чанка 4000 таки 4000 ровна билет мондагия бародари азиз. 4000 билет 350 рубли медонем. Ранги прашки, суми ки я прашки мехари бародари азиз, я билет мешава. Я билет бигишенад бахта бисанж бародари азиз. Чизе ки зади ошад шава. Не толка мошин 500,000 300,000 фаҳмиди сенат гарени конвертои калон-калонай бо ҳамаи каталог дар WhatsApp аста, я бо салом рӯй кунем, ҳамаш мерава мефаҳмед. Хоҳиш ай ҳаматон телеграм майнем поёндай да комментарий дидестем. Рост биҷихен кабутакай дри телеграм мерен, я подписатсия кунем, ҳамаи маълумот дар дри телеграм мешава бародари азиз. Дастгирӣ, падешка, лайк, поделиться, ягон чизро фаромӯш накунем. Рафтем ҳамин видеоро бо тамошо мекунем ширинат. Я бор дига я дастгирӣ девонаи дига уже пага мумкин ки 100 билет шава, пага 100 билет кишид, пагаи дига 100% бозиша мегзарнем. Аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон боша, саломат бошем. Рафтем.